барои халқ мекунед шумо ин. бале. Халқ шунидеста шуморо? Фаҳмидеста? Бубинед, халқ Сума хуб ча қадри ҳисоб мекардед? ба раҳбарияти Тоҷикистон ташаккур мегӯям, ки хеле ғамхӯрӣ кардану мисомуро бахшидан. Дар сар қопча? Дар сар қопча, вале ман медонистам, ки дар кадом минтақаи қарор дорам. Вақте ки Умараилро дар Турсия куштан, шумо дар Турсия будед? Ҳар як чиз дар вақту замону соати худаш муҳим аст. Биёен интервюра ба прямои эфири ҳизби мухолифин нагардонему, ба саволи мо баргардем. Саволи охирон, ки агар Эмомалӣ